матбуот оинаи ҷомеа буда, он на танҳо рӯйдодҳоро инъикос мекунад, балки ба раванди ташаккули афкор ва рушди ҷомеа таъсир мерасонад. пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, матбуоти тоҷик марҳилаи нави рушдро оғоз намуд. Нашрияҳои давлатӣ ва мустақил дар инъикоси сиёсати давлатӣ ва масъалаҳои ҷомеа саҳми назаррас доранд. дар ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлол, аҳли кормандони воситаҳои ахбори омма, рӯзномаву маҷаллаҳо ва телевизиону радио дар иҷрои рисолати касбии худ побарҷо буда, ҷомеаро бо ғизои маънавӣ, хабару навидҳои тоза таъмин месозанд. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, имрӯз беш аз пеш маълум мегардад, ки нақши воситаҳои ахбори омма дар ҳаёти ҷомеаи муосир чӣ гуна бузург аст. дар ҳақиқат матбуот ва дигар воситаҳои ахбори омма ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонад. онҳо хусусан дар замони таҳаввулот ва тағйирёбии самтҳои рушди ҷомеа ва ташаккули диди нави иҷтимоӣ аҳамияти хоса пайдо мекунад. дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди матбуот ва дигар воситаҳои ахбори омма диққати махсус зоҳир гардида, заминаҳои ҳуқуқӣ ва шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. кормандони соҳаи матбуот ва табу нашр дар бобати тарғибу татбиқи сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлат талош варзида, бо сухани созанда ба воситаи матбуоту китоб дар таҳкими истиқлолияти воқеии Тоҷикистон, сулҳу ризоияти миллӣ, осудагиву ободии ватани азизамон дар радифи кишварҳои дигари ҷомеа содиқонаву софдилона саҳмгузорӣ менамоянд. таърихи пайдоиш ва рушди такомули матбуоти тоҷик дар вилояти Суғд таърихи наздик як асра дошта, аввалин рӯзнома дар вилоят бо номи Роҳи Колхозчӣ 25 марти соли 1930 дарҷ гардидааст, ки дар марҳилаҳои гуногун чандин маротиба номи худро иваз намуда, имрӯз ба номи Ҳақиқати Суғд чоп мешавад. беш аз 9-10 сола мешавад, ки ин рӯзнома ҳамчун минбари бонуфузу боэътимоди тарғиб намудани арзишҳои миллӣ, дастовардҳои мардуми мамлакат ва вилоят ва саҳми худро гузошта меояд. ҷустуҷӯю талошҳои эҷодӣ, ҳақиқатнигорӣ, садоқат ба касби худ ҳамеша анъанаҳои деринии ҳамкасбони мо, собиқадорони соҳаи матбуот буд ва то имрӯз дар ин ҳайати ҷомеаи иҷодӣ мо давом ёфта меояд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҷиҳати беҳтар намудани дастрасӣ ба иттилоот, инъикоси саривақтии рӯйдоду воқеаҳои давр, се рӯзномаи вилоятӣ, Ҳақиқати Суғд, Сагдийская правда ва Суғд ҳақиқатӣ, инчунин маҷаллаи Паёми Суғд дарҷ мегардад. умуман солҳои охир ҷиҳати пешрафти соҳаи матбуот ва иттилоотонӣ дар вилоят тадбирҳои амиқ роҳандозӣ мегардад. дар саҳифаҳои рӯзномаву маҷаллаҳои вилоятӣ тараннуми ватан ва саодати ватандорӣ, таҳкими сулҳу суботи кишвар, ваҳдату ягонагӣ, рушди иқтисодиёт ва иҷтимоиёт бозтобӣ доранд. мутахассисони варзида, рӯзноманигорони ҳирфаӣ дар интишори нашрия дар миқёси вилоят заҳматҳои зиёд ба харҷ медиҳанд. дар миқёси ҷумҳурии мо махсус бо дастгирию таваҷҷӯҳи ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии азизи мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон матбуоти тоҷик рушд ёфта истодааст. агар ки то даврони истиқлолият дар қаламрави худи вилояти мон ҳамагӣ ду рӯзнома ба чоп мерасид, ин ҳам бошад Ҳақиқати Ленинобод ва Ленинобадская правда. имрӯз бошад қариб ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳо рӯзнома ҳаст. мақомоти иҷроии ҳукумати вилояти Суғд доимо аҳамият метиҳад ба матбуоти тоҷик, матбуоте ки дар миқёси вилоят ба чоп мерасад. доимо мо дастгириҳошона ҳис мекунем. ҷоиз ба қайд аст, ки дар вилояти Суғд беш аз 100 рӯзномаю маҷалла, зиёда аз 30 адад телевизиону радио мавҷуд буда, дар тамоми шаҳру ноҳия ташкилоту муассисаҳо, сомонаҳои расмӣ ва саҳифаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолияти бонизом доранд. ҳар яке аз ин расонаҳо ба таври худ фазои иттилоотии мамлакатро пур карда, дар инъикоси равандҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоии ҷомеа ҳиссаи хешро мегузоранд. инъикоси саривақтии пешрафти ҷомеа, рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва бартарафсозии камбудиҳо самараи фаъолияти рӯзноманигорони ҳирфаӣ маҳсуб меёбад. ба ифтихори ватандорӣ, рӯзноманигорони вилояти Суғд ҷараёни бунёдкориҳоро ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам фаъолона инъикос намуда, дар пешрафти кишвар саҳм мегузоранд.